шуруъ аз соли 2019 муҳоҷирони осиёи марказӣ дар вилояти Челябинск, минтақаи бузурги саноатии Русия, аз ҳаққи таксирониву мусофиркашонӣ маҳрум мешаванд. дар ин бора фармони раиси вилоят нашр шудааст. маҳдудияти нав бешак ба вазъи иқтисодии муҳоҷирони тоҷик дар вилояти мазкур таъсир мерасонад. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯянд ин фармон ки ба қонуни асосии Русия мухолифат мекунад ба хотири бо ҷои кор таъмин намудани мардуми маҳаллӣ содир мегардад. аз ҷумла Карим Ҷониёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, дар як суҳбати вижа бо бахши тоҷикии радиои Озодӣ ба ронандагони муҳоҷир чунин вокунишро пешниҳод кард. ҳар муҳоҷире ки агар хоҳад дар суди олии Русия метавонад ки ин қонунгузори ин фармони раиси худи ҳамин вилояти Челябинскро бекор кунад ва метавонад ки ҳуқуқҳои худро муҳофизат кунад. вале гуфтанӣ ҳастам ки пеш аз ин ҳам дар бисёр вилоятҳо, аз он ҷумла дар вилояти Новосибирск аллакай 2 сол аст ки маҳдудиятҳои зиёде барои муҳоҷирон ҷорӣ карда шуданд ва ин маҳдудиятҳо хеле қисми зиёди корҳоеро мегирад, корҳои сиёҳе ки муҳоҷирон иҷро мекарданд. тақрибан ҳар рӯз мо аз корбарони радиои Озодӣ даҳо паём мегирем ки дар бораи нархи патент ва сабти ном дар Русия мепурсанд. саволи баъдии ман низ аз Карим Ҷониёров дар ҳамин бора буд. аслан нархи иҷозатномаи корӣ патент дар қисми зиёди вилоятҳои Русия, субъектҳои Русия баланд бардошта мешавад. ба ғайр аз Москав гуфта мешавад ки дар тамоми ҳудуди Русия аз 10% то 70-80% нархи он боло бардошта мешавад ки ин ҳам боз инро бояд ки думаҳои ҳамон маҳаллӣ ба ин овоз диҳанд ва баъд аз тарафи худи губернатор, раиси вилоят тасдиқ карда шавад. ва гуфтанӣ ҳастам ки аз он ҷумла дар шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград ба ҳудуди 300 рубл шояд зиёд шавад. дар ҳудуди вилояти Твер, аз он ҷумла дар вилоятҳои Амур ҳам нархи ин ки мо аллакай медонем ки баланд карда мешавад ва шояд ки ҳам дар вилояти Москав каме ҳам бошад баланд карда шавад. вале мутаассифона кор дар Русия кам шуда истодааст ва ҳаҷми маоши муҳоҷирон ҳам кам шуда истодааст нисбат ба солҳои пешин ва ин ба муҳоҷирон як бори зиёдатӣ ҳам гӯем мешавад. зоҳиран соли оянда маҳдудият дар кори муҳоҷирон фаротар аз ин мешавад. ҳамин ҳоло дар долонҳои ҳукумати Русия пешниҳодҳои садо медиҳанд ки ба дорандагони ҳаққи иқомати дарозмуддат дар ин кишвар марбут аст. Карим Ҷониёров дар ин маврид низ тафсилот дод. онҳое ки иҷозатномаи муваққатӣ доранд ба муҳлати 3 сол, яъне бо русуи ГМРВП, онҳоро ҳам маҷбур кардани ҳастанд ки мувофиқ қонунгузории Русия ҳудуди 13% андози корӣ супоранд ва агар ки ин андозро ҷорӣ кунанд, фарқияте байни худи ҳамин иҷозатномаи кори патент ва иҷозатномаи муваққатии 3 сола РВП намемонад. ягона фарқияташ он мешавад ки бо ин иҷозатномаи муваффақатӣ мешавад ки 3 сол аз ҳудуди Русия набароед ё ки бароедам омада сари нав иҷозатномаи корӣ нагиред ва шартномаи худро давом диҳед.